ҳамватанони азиз, салом алейкум. Кадом давлати мерен намерен, расму оини ӯ давлата поймол накунем. Масалан, Российская Федератсия рӯзи 31 дидем, дар бартон корча гирифтен, итона корча заден, арматур гирифтен, ай пишти 10-15 нафар ҳазоро бародару хоҳари ғариби мо дар азоб аст. Российская Федерация як давлате ҳаст ки расм оинша, қонунша риоя ки бигард. ҳамватанони азизам, мо дидесем имрӯз ду группае ки аз ватан беран тай юбка, тай турсик, мебахшед модарони азиз, ҷои гап аст. Сагвори бефакти далел гап задесан, зидди дини мову шумо гап задесан. Российская Федератсия як давлате аст ки фарқе надорад кадом давлате ки зидди ислом гап зана, якум Российская Федератсия мебирояд ответш мета и посолствоша дафт мекунад. Кур нестем. Дидесем солҳои охир дар Европа чанд бор Қуръони дар доданд, чанд бор политикошон зидди Қуръон гап заданд. Гуфтанд ки ислом история надорад. неке ба ном одамое ҳастанд ки мо такя ба ислом дорем, назрати ислом ба ном. ҳамватанони азизам, ба ном касе ки ивора дастгирӣ мекунад бояд ислом хориҷ аст. лекин набаромадан як бор гап занам. Як ҷавони беақл дар Подмосква, агар хато накунам, Қуръона дар доданд. урусҳо худшон хестан гуфтанд ки ин одамо ба ҷавобгарӣ бикашед. ба ҷавобгарӣ кашиданаш мо юристо, бисёр бародару хоҳарои урус именно президента письмо навиштанд, президенти Российской Федерацияда, ки суди ин одам дар Грозный бизгарад. дар Грозный гузаштесай. ҳамватанони азизам, Российская Федератсия дӯсти мову шумоай. Бо мегум, то ман чанд бор гуфта будам, и бо мегум. ин хоино ҷавонои моро хайхтон дидесем ба кадом роҳ бурдесанд. вот барои чи Исоқу Фаюб биромада зидди ин шакало гап задесай. группаи бисёр экстремисто, ин назратиёи террористои запрещено дар ҷумҳурияти Торкистон и дар Российской Федератсия. шумо ҷавоноро ба кадом роҳ бурдесед? ҳамватанони азиз, як читон мегум. зидди ягон дину, культура, як миллати дига гап назанед. сартона хам кунед, кор кунед, бихонед, фикри ояндатона бикунед, пӯст падар модаратон фахр кунад имрӯз, не ки лаънат бишнавад. ӯ одамое ки имрӯз шумо дастгиришон кардесен, ман именно кабири крисара дар назар дорам. зидди миллатат гап зад, зидди динат гап зад, зидди история культурат гап зад, бесаводтон гуфт. имрӯз рӯзе ҳаст. ҳамватанони азиз, бояд мо дӯста ай душман бояд мо фарқ кунем.